футболбоз метавонад ки техника надошта бошад ва ё зарбааш хуб набошад, аммо бозингаре ки суръати баланд надорад, ин аллакай мушкилии асосии ӯ аст. мо барои шумо якчанд суръатафзои футболбозонро омода кардем ки шумо дарк мекунед барои чӣ суръат чизи асосӣ барои бозингар аст. дар комментария нависед кадом футболбоз аз ҳама суръати баланд дорад. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. футболи калон баргашт ва моро ҳар рӯз қариб бозиҳои шавқовар интизор аст. барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Ришайро Живкович, футболбози Утрехт, дар охири бозӣ бо Твенте 100 метрро дар 11 сония тай кард. бовар нокарданист ки дар охири бозӣ ӯ қувва пайдо карда чунин суръати баланд касб кард. ба наздикӣ мо ӯро дар Премер Лигаи Англия мебинем, чунки ӯ зимистон футболбози Шеффилд гардид, аммо то охири мавсим дар Утрехт монд. мо наметавонистем ки дар ин видеои худ Эктор Белларинро ҷой надиҳем. мо давидани ӯро дар бозӣ бо Бавария ки соли 2015 буд ба ёд меорем. Эктор аз футболбози рақиб гузашта ба Озил паси головар дод. бале, Озил метавонист бозам бо ҷуръат зарба занад, аммо гол ин гол аст. моҳи сентябри соли 2017 Базел дар майдони худ Бенфикаро 5-0 мағлуб кард. Бенфика зарбаи кунҷиро иҷро кард. Димитри Аберлин суръати баланд касб намуд ки бо дарвозабон Жулио Сезар 1-1 баромада гол зад. Криштиано Роналдо низ рекорди суръати баландро дорад. дар бозӣ бо Атлетико Мадрид соли 2012 ки бо ғалабаи Реал бо ҳисоби 2-0 хатм шуд, Роналдо дар дақиқаи 78 96 метрро дар 9,85 сония давида баъд аз зарбаи ӯ тӯб ба паҳлӯи дарвоза бархӯрд. дарвозабон низ дар рӯйхати мо ҳаст. дар охири бозӣ бо Манчестер Юнайтед ки Сити мағлуб мегардид, Ҷо Харт ба назди ҷаримагоҳи Юнайтед омад, аммо тӯбро футболбозони МЮ гирифта ба ҳуҷум гузаштанд. Ҷо Харт 80 метрро тай карда сейф анҷом дод. соли гузашта Суонси дар ҷоми Англия ба осонӣ Брентфордро мағлуб кард. голҳои зебо бисёр буданд, аммо дар видео мо голи Даниэл Ҷеймсро ҷой додем. бозингари Суонси тӯбро дар назди ҷаримагоҳи дастааш гирифта бо суръати максималӣ ба нимаи майдони рақиб рафт ва гол зад. беҳтарин голи серия А дар соли 2018 голи футболбози Парма Жервиньо шуд. ӯ тӯбро дар нимаи майдони дастааш гирифта дар роҳ ба дарвоза якчанд футболбозорро гузашт ва гол зад. фикр мекунам шумо мегӯед ки ӯ суръати баланд надошт, аммо бидуни суръат ин гуна гузариш номумкин аст. мо медонем ки Муҳаммад Салоҳ суръати баланд дорад. дар тамоми дастҳояш ӯ истифода аз суръаташ гол задааст. голи задаи ӯ соли 2015 дар ҷоми Италия ба дарвозаи Ювентус дар рӯйхати мо ҷой гирифтааст. дар дақиқаи 11-уми бозӣ Салоҳ тӯбро гирифта аз рақибон гузашта ба осонӣ ба задани гол даст ёфт. дар ҳамон бозӣ Салоҳ дубл карда Фиорентина бо ҳисоби 1-2 пирӯз шуд, аммо дар майдони худ бо ҳисоби 3-0 ноком гардид. бозии Голландия Испания дар ҷоми ҷаҳони соли 2014 афсонавӣ гардид. касе фикр ҳам намекард ки голландиҳои Испанияро 5-1 ноком мекунанд. голи задаи Робин яке аз голҳои зеботарини на танҳо бозӣ, балки мусобиқа буд. Робин бо суръат аз Рамос гузашта баъдан бидуни мушкилӣ аз Касилас гузашту гол зад. агар оиди суръати футболи замонавӣ ҳарф занем, ба ёди мо Килиан Мбаппе меояд. футболбози ҷавон дар ҳар як бозӣ суръати худро истифода мебарад. суръати ӯро дар бозӣ бо Аргентина бубинед, ӯро танҳо бо қоидавайронкунӣ манъ карда мешуд ки Маркос Рохо ҳамин корро кард. ҳамчунин бозии ПСЖ Лилро ба ёд меорем ки соли 2017 шуда буд. ҳангоми задани гол ӯ суръати 36 км/соатро дошт ки ҳатто ҳимоятгарон фурсати қоидаи бозиро вайрон карданро пайдо накарданд. аз ҳама гузариши босуръатро мо аз Гарит Бейл дида будем. дар сониҳои охири бозӣ бо Барселона дар ҷоми Испания футболбози Уелси аз Бартра бо як усули зебо гузашта гол заду Реалро қаҳрамон кард. бо чунин усул Бейл дар Лигаи Чемпионҳо ба Павличенко пас дода буд ки ӯ ба задани гол даст ёфт. дар солҳои охир Сон Хомин яке аз футболбозони фоидаовар гардида истодааст. ин футболбоз ба ҳар ду пояш зарба зада метавонад. ба голи ӯ ба дарвозаи Бьёрнли нигаред, ӯ тӯбро гирифта ними командаи рақибро гузашта тӯбро вориди тури дарвоза намуд.
охирон нафар дар рӯйхати ҳимоятгари бразилии Торино Бруно Перес мебошад. Соли 2014 ӯ ба дарвозаи Ювентус голи феноменалиро зад. Ин гол исои бозиро баробар карда буд, аммо Пирол дар дақиқаҳои 90 бозӣ ба Ювентус 3 имтиёз овард. дӯстон, ҳазор раҳмат ки ин видеоро то охирша тамошо кардед. ба шумо тавсия медиҳам ки видеои дигари моро тамошо кунед. боварӣ дорам пушаймон намешавед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.